Салому алейкум. Акли халқи тоҷик ба тоҷикое ки дурои ватанен дар ватанен ба ҳамат салом. ҳамчун саломи хидмат ба кулли пайравони Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам мерасонем. Хуш, имрӯз дар чӣ мавзӯъ суҳбат карданем? Дар мавзӯе ки бародаро бисёраш хоҳиш мекунанд ки ту ҳақорат мекунӣ. Модаро бисёраш менависанд: ако, додаро, ту мақсад дер сиёмка мекунӣ, видео мекунӣ, мепартои мақсад туи хали мекунӣ, ту хали мекунӣ. Мардум, ман блогер нестам. Ман то ҳақиқата мебинам, мебурам гап мезанам. Кадомида маъқул нест, тамошо накун, комментарий накун. Мақсад ман дар ин роҳ биромадам ай баҳри тамоми аҳли авлодам гузаштагиам. Гарчанде ки ман ӯро дӯст медорам, ӯо ба ҳамин хотире ки ман дар ҳамин роҳ биромадам, ӯо ай ман мегирезанд. Не ки ҳамин қашан медонам ки ай фарзандои падарам боло дар ин роҳ ман бародаро ёфтагиам. ай ҷурое ки дар кӯдакӣ якҷо калон шудагиам, мегуфтанд ҷон мо барои ту метиҳем. ай ҳамун дӯстои ҷонии худам набуд, айҷа дӯстои зиёд ёфтагиам. ман ба ҳамун хотир чӣ гуфтаниям? На афсӯсдат кунен, на комментарий кунен, на бинависен тез видео ки на ҳар минут занг бизанем. манам ба худам зиндагӣ дорам. ман ҳамин кадом гап ки нитора дидам, кадом гапе ки ноҳақӣ шуд, мебурам гап мезанам. ман ҳама вақт дар бари шумоам. кадом вақте ки шумо мегӯед мо тайёрем, манам тайёрам. отошто ман ҳар рӯз бурам гап занам, шумо дар 1% фоида накардеса яхелитада. ҳамин қамо гап зесе мо шумрух шудесе, мақсад шумо ай дӯст шуде, ҳо бародар давай, чиба видеоҳои шумо нестай? шумо мардак нестед? ё ки шумо омӯхта шудаги дар хали жизни ғуломӣ да, мақсад дар ҳаёти ғуломӣ омӯхта шудаги, мефуратон ки фақат чӣ кунед? як кас шуморо рулит кунад, як кас шуморо командовать кунад, приказ я давай айҷа ихалика, айҷа буги уҷои халика. шумо ба ҳамин бояд як кас шуморо фақат командовать кунад, самостоятельно зиндагӣ карда шумо наметавонед. яхеле тобо яхеле занг мезанем, меге 20 кас 15 кас мо дар дасти армияноем, дар дасти молдавоноем, дар дасти ёем. 15-20 каси шумо ина мара як худам то каём, мада аз братин мекунем, правильно? шумо 15-20 кас зуртон намераса ба ҳамин як армияная, молдавана, рыса, кияй. И якымаш, диюмаш, охай шумо чиба шумо хаб мекунед? ина меге мо қатитонем, шери нар, мо я мехерем. канисе шумо шерои нар, ина қати мабоше, видеоотон камай. бихезен, ҳама бихезен. баъд бо чӣ гуфтанӣ бидам? дар ҳамин момент бо ҳамин рӯз ҳамин бародар ҳафтиҷе бо як видеои дигара публиковат кард. ман мехостам ки ман уҷа дар ин раҳи муборизаи худам фақат худам медонистам, аллоҳ бародаро ки дар гирди ман буданд, во медонистанд ки ман бисёртариш ки ман даъват мекардам бигарде ҳамин раҳтон. худ хатия худам дар айни правилна будам. бисёртари ҳамин одамое ки медидам ки камтар худотар сай, ҳачон мечаспонам суҳбат мекардам, мегуфтам хай ту чӣ бари хал мекунӣ? мо ҳам ки савол ҷавоб мекардем. охи ина ин рӯз ина ман хестам, канистен шумо бародаро. вале шумо яхел мегӯед ки ту ҳақорат мекунӣ, ту халӣ мекунӣ, ту халӣ мекунӣ. вале бояд чанд та дигар нависем ту худ халӣ. ман ҳеҷ хе нестам, ман дар ҳаёт уҷа туғрӣ шудагиам, дар раи худам ростам. ман пеш кӣ будам, чӣ будам, ақибда. вай уҷа ақибда монд, ман уҷа пеш ман бебуртаистам. ҳамин ҳар як қадам мо шумо қадам мезанем, сини пеша нигоҳ мекунем. не ин ки як қадам сини пеш бизанем, ду қадам дига бигардем, сини ақиб нигоҳ кунем, биё ақиб бизанем. мо ҳама вақт ҳаракат мекунем, пеш бурем. тамом уҷа ақиби ма касе будам набудам, вай гузашт рафт, вай дига одам буд. уҷа дар ҳаёт дига одам ай, фаҳмидесен шумо? хонагиҳои марам бошем, мақсад аҳли авлодам бошем, кадом бародарем бошем. шумо дига дар ма дар кор нестен яхелита. ба ӯ хотир ман мегӯям дар кор нестен, ҳамата дӯст медорам. ҳамата кадомита мешинохтам, намешинохтам, ҳамаро дӯст медорам. не ки ҳамин ки худозадаи ту бисёр ай, ит гуноҳи ита баҷо мекунӣ, ит гуноҳи ита баҷо мекунӣ. фарзандои шумо баъд ҳамин охиронда ба як раи каси як мебуранд, ё ки як каса меран мекушанд ки тирма бурем, ё як кори дига мекунем. дӯст бидоред фарзандотона, фарзандои падартона, ҷуроотона. хай дуруж башен, охай дуруж башен. то кая ит ҳамин ман як кӯчае дар зиндагӣ кардагиам ки ҳамин агар ин ҷура меомад мешиши бача, акмад дар ӯ кӯча ҷура ҳам надошт, ман безорам ай бачаҳои ӯ кӯча. иш меомад мешишт, иш мехест мерафт дар пӯстим, гапи хоҳари иша уҷа сар мекард. иш меомад мешишт, иш мехест, иш бо гапи хоҳари иша сар мекард.
отоқая шумо амхалӣ мегарде. Ман яқинан медонам ки дар дигар ҷоҳорам амхалӣ гапи корае. Накунен маҳалчагӣ ишай киҷае ушай уҷае. Буроен действительно ягапашен ай дур гап назанем братан, мо қатитем шеринар, мо қатитем. Ма қатима Аллоҳ боша. қати шуморам Аллоҳ боша. Ми шумо ки хезе мо дабартонем ҳама вақт мо тайёрем. Мо истина лицомона нишон додесем ки мо уже тайёрем дараи ҳақ, дараи содиқ рафтана. Буроен шумоам тайёр шен. То кая пиши парда мо тайёрем, мо қатитем братан. Намешаи хали бачаҳо. Ана ба як чизи дига тамошо кардам. Ма гуфтам ку ма 2011 агар хато накунем, ки 2012 ма уже дар мераҳам. Ҳеҷ кроме хидма Аллоҳ ҳеҷ ка намедонест. Ма сидқан дар мераҳа будам. Ҳамин рӯз омадам ошкорш кардам. Мақсад то ҳамин вақт паноҳ медоштам. Ака ай мақсад публично намегуфтам, бародари гирди хидмат чӣ мекардам. Ирӯз ба ӯ хотир биромадам публично гап задесам. Мақсад уже косам пир шуда, илав даҳанаш рехт. Ҳар як кадои ма ҳамин соли 2011 ё 2012 ма плани хидмати сели хидмати ма барои хидм сел дорам да. Ман хед точка ба точка якта ман бояд Эмомтапака пешвои миллатай ку пешвои миллат пешво меша чӣ меша пешкини миллат меша ё ки пешоби миллат пешоби миллат. Ма гуфтам ки ҳамин якта ба якта ҳамин гуноҳои пешоби миллата брорум дар байни халқ. Не ки ирӯз боини бародари ҳақтиҷа гӯчкале гуфтам ки як видео публиковат кард. Ин ҳозир шуморо нишон метавам, баъд аз қати шумо суҳбат мекунам бародаро. Так. Не гӯш кунед бародаро, тамошо кунед. ана бародарои видео то охир шанам мемонам. ма чӣ гуфтанем? далшиш хитоб ба хонагиҳои ҳамиёи ба ҳадди ҳамсоя ҳами духтарай ба ҳами духтарай. Оқи падар, аввал ай писар мекунем медухтар. Оқи модар, падар модари ту оқи падару оқи модар ба ҳами фарзанди тарбия кардагиш. Аллоҳ шуморо хор куна, шармандакуни номи тоҷик. Худозадаҳо, Аллоҳ шуморо хору пес куна. Шумо ин ҳами фарзанда ина 20 сол калон карда, ҳами духтари қанчиқи пад ина хуб боша 25 солаи. Тура пати қанчиқ тура кирим зада 2 сол 3 сол дига тоқат намекунӣ як бачаи тоҷик бигирад. Ина хуб без фикр ку. Ҳаром, маймун, боқи чӣ бугум атра? Шармандакуни номи халқи тоҷику номи ислом. Ма ба ӯ хотири гапа гуфтесам ки қанчиқи паданалат. То ҷое ки мо медонем бояд мо мусулмонҳо бояд дигар чизо мазҳабу мақсад на христиану як бутпарасту аяч дигаш зам бигирем бояд ё ки шу кунем ки ӯро даъват ба ислом кунем. Ту паати қанчиқ ту ҳозир биромада дар хитоӣ шу кардӣ. Ту чӣ фикр кардӣ ки мақсад кӯдакҳои ту пага калон мешавад чӣ мешаванд? Бутпараст любой санга мебинад дар тори санг мебурад сарса мечиканд худои хуча чиз мекунад итоат мекунад. Қанчиқи худозада вай бутулка стакани дасти пиваи краби дар дуруни 30 та чиз 50 та унҷа китайсай. Қанчиқ оқи падару модар, ҳамун падару модарта гуфтестам. Ту ба ҳамин рӯза духтар тарбия кардӣ. Аллоҳ тура хор куна ирӯз барои хотири ду симпули хитоё бировара духтарта додай. Ту фикр намекунӣ ки пага наберои ту чӣ мешаванд? Я сахири дига, я хархири дига мешаванд. Ту ҳам хали набера мехоҳӣ. Аллоҳ тура хор куна. Паданалато валлоҳи қасам мехӯрам. Ма ҳамин гапа гуфтани навдум мегӯм. ҳамин баъди сари ма пешай сари ма има сабаб шудагим пешай бародари муҷоҳид омада на ки ма бояд биром. Бе маям ба маям бародари муҷоҳид медора. Иншааллоҳ падару модаре ки тами духтар ихта гирифти фурӯхти дар ҳамин хитоиё ту саволу ҷавоб шуд дар ин дунё дар пеши пайравони Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҷавобша мегӣ. Дар пеши пайравои Расулуллоҳ ту ҷавобша дар ин дунё иншааллоҳ мегӣ. Дар қиёмат валлоҳи саволу ҷавобша ту мегӣ бо. Ту фикр наки ин дунё абадияй. Ту 50 сол 100 сол зиндагӣ мекунӣ. Паданалати падару модар ту вори падару модар ту чӣ диле чӣ духтари ихта бировардӣ да як бутпараст додӣ. Худо шуморо хор кун. Дар байни ҳамун қамарда қанчиқи духтар табу киртаву либоси арӯсӣ пӯшондай стакани дасти ӯ коньякай винои дасти ӯ раби
алло шуморо хор кунад, шумовори мусулмонора, ман изо мекашам хидмат тоҷик бигирам, бародаро, мардум чӣ ба шумо иқа беномус шудем, яду пӯстона дар сартон бигирем, дар тамоми ҷо шармандатон карданд, апо, модарои тоҷик, ай худо битарсем, мо халқи тоҷика, мо бародарои ами бачаҳои фарзандои тоҷика, шумо гӯё моро ай ватан беватан карде, дар хона качка нест, дар хона пиёз нест, дар хона иш нест, дар хона уш нест, ҳама буромадаи ғарибӣ омадай. фикр намекунӣ ки ами хай нами миян як сол кор мекунанд, меран зан мегиранд, миян кор мекунанд, меран як духтаршо метан, як чӣ мекунанд, хай тоқат кунед, миллати худтона тоқат кунед. Вой ба ҳоли шумо. дар ҳамаи историяи Тоҷикистон чандин асро историяи Тоҷикистон дора, оли шумо мегӯем фахр мекунем, марг ба шумо ки оли агар бо 20 сол 30 сол баъд фарзандои мо шумо бихеза ҳамин чизора бинам, марг ба мо вори шумо, ина ма вори у шумо вори тоҷико ки мо то чӣ дараҷара номи тоҷика пас кардем, то чӣ дараҷа. охир ман история медонам, дар ин дурун гуфтанаш ба худо шармай, занакоеро медонам история нақл кардагиам дар байни дигар занако ки дар 130-40 хитои пешаш дуромагиай. Мардум, ай худо битарсе, шумо чӣ кор кардесте? Валлоҳи шумо инаки гӯш кинем, мусулмон набу, агар мегӯед мо мусулмонем, ина ман фитнаандоз, то рӯзе ҷон дар баданам дорам, ай пушти ҳамин миллати пас мезанам, ин миллата дар таво шумо пас карде. Миллат пас нест, миллат номаш баландай, миллат номаш мусулмонай. ман ба ин миллат кор надорам, кияй чия ҷугияй сиганай мана фарқ надора, не ки ба ӯ хотир ман дард мекунам ки шумо дар ки ҷое мешинед мусулмон мегирехтона. Вой ба ҳоли шумо вори мусулмоно, аллоҳ шуморо хору пес кунад ки шумо ки ҷо шуден, мардум, бародаро. ай худо битарсе, падару модаре ки онам қанчақа тарбия карди, ту вурвай дар хитоӣ додӣ, валлоҳи чӣ хеле публично духтарта бироварди шу додӣ дар байни халқи хитоӣ, бо қалаи сор овардаеш, ҳамин хе публично мегирӣ, ай шуш мебурорӣ, ҳамсояҳои ҳамун духтаро, ҳамун духтаре ки дар шукада, ки ҷоя номуси шумо, канин мардаки шумо ки духтари шуморо буровардиам публично дар байни 50-60 хитоӣ киртаи изори пушида. Ина мегӯем ку киртаи изори тоҷикӣ, киртаи изори тоҷикитона пушидам, стакани арақ шаби. Марг ба шумо, лаънати аллоҳ ба ҳама яко яки халқе ки имрӯз ховай, имрӯз ба муқобили мо мебурояд гап мезанад, лаънат ба сари шумо бод. фаҳмидед? аллоҳ шуморо хору пес кунад. охина ман худам муллорам нагирам, не ки охир дард мекунад ай ҷиҳати мусулмонгарӣ, ай ҷиҳати агар дига чиша бигире, чихи шумо ки ба фарзандои тоҷики шумо дар ғарибиё безану бечиз гаштиянд, бигирен фарзандотонро роӣ кунен, пуре бачаҳои безан, пуре фарзанде ки мехоҳад дар ҳамин Россия бигира зан, мақсад дар Тоҷикистон туи камтар шава расходаш. бисёрае, чӣ ба шумо Россия ҳамин духтаротонро намегиринад? Қазоқистон, Россия, Украина, тамоми ҷо кадом давлате набошад, чӣ ба духтаротонро шумо ҳамхешу наметие? мебуроред дар як хитои хархир, сагхир, морхир, пишакхир метие. аллоҳ шуморо хор кунад, аллоҳ ҳама халқи тоҷика ҳидоят кунад, тезтар бедор шавад ки валлоҳи ҳамин 1 сол 2 сол баъд ку Тоҷикистони шумо полни фасод мешавад. аллоҳ маро бибахша ки ман ин қадар хоб будам, аллоҳ маро бибахша ки иқа бародарои моро 200 одам зиёда дар тирмаи хуҷанд киштанд, ма хаб кардам шиштам. аллоҳ маро бибахша ки бародарони моро буромадан дар кӯҳо пуштаҳо киштанд. аллоҳ маро бибахша ки ними тирмаҳои Тоҷикистон айри мавори саг бачае ки хаб кардам иқа шиштам, дар тирма бечораҳо бегуноҳ шиштагианд, салафӣ бу кимчи шон бировардагианд. бародаро шумо маро бибахшед, аллоҳ маро бибахша, падару модарое ки фарзандотона айри мовори сагои лаине ки хаб кардем шиштем иқа вақт киштану бурдан пушти тирма кардан, зиндон кардан, аллоҳ моро бибахша, дар ҳаққи мо дуои хайр кунед. валлоҳ дард мекунад, халқ, ай худо битарсе. ҳоли як хеле ту рӯз сиёҳ шуда мехези гап мезанӣ, валлоҳи нанги мардаки шумо ки ҷо шуд, халқи тоҷик, халқи мусулмон, нанги шумо ки ҷо шуд, ай худо наметарсе шумо? дар ки ҷое мешинед, аллоҳ меге мачитотона маҳкам карде, ҷоҳоҷа дискотекави карде, кӯдакотона мачидравӣ намонде, дискотекаравӣ можнай, мачито 18-солагия мумкин аст шав то саҳара дискотекаҳо можнай. ки ҷоя нангу номуси шумо, халқи ғариб, халқи тоҷик. ба халқи Тоҷикистонаш кор надорам, ба шумо халқи ғариб ки ҷо дай номустон. ин рӯз ай пушти парда мегӯем мо қатитем, қатима наше, қатима аллоҳай, қатима аллоҳай, тамом, қатима ягонта наше, қати хитон ше шумо хеле баромад кунед, қати хитон ше, ки ҷо шуд номуси шумо, бародаро, номустон ки ҷояй,
ҳамиқа бародарои моя бурдан киштан, ина мара мекишам. Ман наметарсам, мара мекишам. Ман яқинан медонам душмани ашади ма Имом Али ай. Беғаз ай Имом Али ма ки мардум дига мара ишқа киштагӣ нест, ира бидонед шумо. Беғаз ай Имом Али ягон кас дига мара намекишад, чунки ман қатъи ҳама одамо як хелам. Ҳама одаморо дӯст медорам. Ҳама халқи камбағалро дӯст медорам. қатъи ҳама халқи камбағал як хелам. ҳаматона дӯст медорам. кадоми мара киш валлоҳи душмани ашади ма Имом Али ай. ма ки мардум мара ки ёки як кор кардан нефаҳме ки Имом Али кардагӣ, мара дига ҳеч кас кардагӣ нестай. Э мардум бихезен ай ховтон. Э мардум аз барои Парвардигор бихезен, аз барои Худо бихезен. Ина мара гӯш намекунед. хитона савол кунед, шумо киен да ҳаёт? шумо мирғен да ҳаёт? мардакен киен? ҳамиқа мегумтон аз барои Парвардигор ба хотири Аллоҳ э мардум ай Худои хитон битарсед. ба ӯ хотир ман гапа гуфтестам, ҳамиқа номи Аллоҳа мегирам, ба ӯ хотир гуфтестам ки бародаро охир набесе фикр кунед ки пеш ай қиёмат қоил шудана бояд даҷҷол бирояд. даҷҷол дар таво қудрате дора, ҳамиқа қудрате дора ки е бовар ки одам ду благ мекунад, бо рост мекунад, одам зиндаву саломат мегардад. шумо ай даҷҷол не, шумо а як раҳмон метарсед, а як эмом тапак, а як охир балад ҳаромзода, а як саги лаине ки ин рӯз ин миллата ба ин хорию зорӣ оварда, а як эмом тапак шумо метарсед. шумо фикр намекунед ки майлеш ина пага ина Имом Али, майли Имом Али битарсед. фикр намекунед ки як моҳ баъд, ду моҳ баъд, як сол баъд, 10 сол баъд даҷҷоли охири замон чӣ ки Расулуллоҳ гуфтагӣ дар ояти ҳадисош бирояд. шумо фикр кардесе ки шумо ай даҷҷол чӣ кор мекунед? Имом Али як инами маслуқи пастай. бовар ки ай сагдам паст ма ӯро медонам. не ки шумо бесе фикр кунед ки чӣ ба шумо ай Имом Али метарсед? ҳозир ай даҷҷол бо пага чӣ кор мекунед? ай азоби гур, ай азоби саволу ҷавоб мукар ва накир чӣ кор мекунед шумо? э бародаро, э вой ба ҳоли шумо, вой ба ҳоли шумо бародаро, дард мекунад. аз барои Худо бихезен. шумо мара лайк намонед, шумо мара комментарий накунед, шумо мара нагӯед э красавчик туда суда. мара дар кор нест гапои шумо. шумо хитон барои хитон бихезед ки хоҳарои шуморо дар балин шарманда карда ёхма ҳамқа хидмат қадбесам ҳақорат накунам, мепурам ки дод бизанам. ҳами шумо гумроҳои ҳами кадомит хобен ку кадомит бо ба муқобили ман мебироед. ҳами тамоми инами гапи рӯи дунёе ку дар бугум барои шумо не ки ба ҳамон хотир бо дард мекунам, мегӯям биё ки номи тоҷики моро иқа бузургборо будан бардоштан, мо як сагои лаин омадем пастш кардем, имрӯз бо хапем. бо ирҷа бародари мо мебирояд гап мезанад, бо мехезем против ӯ гаҳо мезанем. ай Худо битарсед. бо як бори дига хитоб мекунам, э қанчиқи маймуни, э па